ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ ҳама каса бардурои азиз чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настроениётон созай вақтутон хушай зинда бошинӣ. дар имрӯза навор бардурои азиз як мошини Daiwo Nexi рӯй кардагиан ранги самолётай рафтанаш да ки мисол самолёта успед мекуна Daiwo Nexi ҳастай замин нестай бардурои азиз замин рӯй накардиан неки як консанери аҷоибот рӯй кардагиан ҳам гарм мекуна ҳам хунук. хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи рӯдакӣ ноҳияи Восе ва шаҳри Ҳисор. хонаҳои заминӣ бардурои азиз аз ноҳияи рӯдакӣ ноҳияи Восе ва шаҳри Ҳисор. квартираҳои арзонак ҳастай як квартираи 89000 ҳастай дар шаҳри Душанбе, як квартираи арзон дига ҳастай дар шаҳри Душанбе пеши бозори Корфон ва як квартираи дига арзони арзон ҳастай дар ноҳияи рӯдакӣ. қизиқи видео ҳамияе ки ай аввали видео то охири видеора хонаҳои заминӣ арзонай квартираҳои арзонай. шерои нар агар шумо реклама дошта бошед мефоратон ки рекламаи аҷоибот чӣ кунам дар номерои WhatsApp ма бинависед ман барои харидоро рекламаи фасонаш мекунам иншоалло результат мета. ва мисли ҳар вақта аддона лайкира ба ягон сланси кандагӣ бизанен касе дар канали мо меҳмон бошен форатон ки видеои нави пач кара мисол ами канали ма пропускат накунен каналда чӣ хунам кнопкаи подписатсияра биҷиқен шерои нар ана ки мери мусуста. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ами территория да бардро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна. шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен. шерои нар навора сар мекунем бачаи ачкидор навора сар кад бо диққат гӯш кунен. и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи рӯдакӣ шаҳраки Мирзо Турсунзода деҳаи Мавҷ радиостансия. духонага квартира дар панҷум этаж қарор дорад 72 квадратный метр ремонти хона нав кардагӣ ай ҳамин медрои зиндагӣ мекунӣ мақсад абой ранг намехари ай бозор ремонташ навай овсвеч мега аст ҳуҷҷатош 100%. нархиш 260,000 сомонӣ мега нархи зурайне ки меарза 100%. 260,000 сомон арзон мешава. агар мошинои 2011 боло боша метонен ки битен болои сум битен ами квартираи фасони нозанина бихарен ё агар квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам боша алишам мекадай. хулосаи гап маълумотша дар бар экран навистагим касе харидори аниқ бошен занг зада маслиҳат кунен. шеринаре ам таксари амон ёнбош ки то охири видео роли хеле сӯ интересни гарини бисёрай дар ин видео бардурои азизам ихона десен заминаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ҷамоати Шарора деҳаи Ганҷрез 2 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ҳуҷҷатҳои хона 100% ай мега ову суветиш пастаяни ҳастай ай политехникам 15 минута раҳ ай бардурои азизам ай политехникам 15 минута раҳ бидай ба такси агар бирай 5 сомон да мерай. нархша бардурои азизам арзони хоки сияҳ мегаи нархиш 145,000 сомонӣ касе харидори аниқ бошен арзон мешава. фақат ай номи канали Сауду ТЖ занг бизанен бигӯен ки номероро ай канали Сауду ТЖ гап зад ана мисол гирифтам 145,000 мега мисол арзон мешава. хонаи фасони хушрӯ ремонтчам хушрӯ будай медрои зиндагӣ мекунӣ. бардурои шаҳри Кӯлоб шаҳри Восе ноҳияи Фархор ина бардурои азиз як хонаи арзони дига барои шумо аи ихона десен қарор дорад дар ноҳияи Восе кӯчаи Аҳмади Дониш 6 сотиқ заминда д дар хонаи фасон қати калидориш кардагӣ хонара бардурои азизам нав ремонт кардагиян свет шастаи овуш ба наздикӣ мешава. ҳуҷҷатҳои хона қарор доштаи гирди хона маҳкам падвал ва катам дора бардурои азизам нархиш ҳамагӣ 120,000 сомонӣ ина бовар кунене сум мешид ҳози хида мехаридамаш 120,000 сомон харидори аниқ бошен бо маслиҳат мекунем мега ина марҳамат ана 1 2 3 4 та рақамҳои телефонша мондагиям занг зада маслиҳат кунен
нархи зур айнекӣ. бачаи очкидор навора давом мета мегзарем ба чорум эълони имрӯза. дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунене ки е гап не зинда бошене. бардруи азизам, ихонедесен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати чоргултепа навбунёд 5. гӯш кунем бардруи азиз, бо як бор дига мегӯм. хонаи қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати чоргултепа навбунёд 5 да қарор дора. 2 сотиқ заминда 2 дар хонаи мисол фасони хушрӯкардагиай, ошхона, баня, туалеташ ҳастай. овсвеч мега пастаяни ҳастай. бардруи азизам, нархша арзон гуфтесайне ки нархаш 200 000 сомонӣ. агар харидори аниқ занг бизана, мисол арзон мешава гуфтагиай. соҳиби хона гуфтагиай бардруи азиз ки срочни пул дар кор шудагиай. бардруи азизам, касе ки аз ноҳияи рӯдакӣ мисол ҷамоати чоргултепа хона хариданиен, ҳами бародарда срочни пул дар кор шудагиай. 2 сотиқ дар хона ҳамагӣ 200 000 сомониш мега. дута номорои тоҷикистон шамондагим, номорои поёнгиш имо ватсапш кор мекуна. занг бизанен, ай номи канали саудотиҷӣ гап занен, шумода арзон мекуна. ана аки мегзарем ба ҷои қизиқи видео ҳами бародара гӯш кунем. ассалому алайкум мухлисони саудотиҷӣ. бародарон, кондитсионери фурӯшӣ дорам. кондитсионер 24 кубай дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳамира савдода мондаам. нархаш 4500 мегум. кондитсионер қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, поёни мошинбозор. нархша 4500 сомон мегум. хай бо гап мезанем. кондитсионер 24 кубай, ҳолати беҳтарин дай. бардруи азизам, касе тамошо кардесен, марҳамат на квартираи арзонаи шаҳри Душанбе охиша тамошо кунед навора. дӯстони азизам, срочно квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши бозори Корвон. ҳамин бари бозори Корвон да бардруи азиз, дута доми 14 этажа агар дида бошен, анаму домдаи ҳами хона. гӯш кунем бардруи азиз, пеши бозори Корвон, дом 14 этажа, як хонага квартира дар 14 этаж қарор дорад, 47 квадратный метр, ремонти хона люкси бадай. замонавӣ айда медроя зиндагӣ мекунӣ. овсвеч мега ҳаста уҷатош 100% квартира ба ҳама чизош фурӯхта мешавад. ҳами дасти холи кастом бурукта мегирива, мерай пула мети, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархиш 250 000 сомонӣ арзон мешава. бардруи азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. хаста набошене. лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. бо як бор дига даётон биёрам, егап не шерои нарзинда бошен. дӯстони азизам, мошини фурӯши Daiwo Nexi соли баромадаш 1996 сол, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, абиё мотораш 1.6 астраҷӣ задагиай. моторои бақувват. коробка механик, мотор хадавоиш 100%, баллонош миёна, мошин нахадуай, биши ҳайка, ранги самолёт мерава. адрес бардро шаҳри Турсунзода, нархша 13 000 сомонӣ мега. пешхози нархҳои мошин қимат шидаги озаи мошина браби да бозор 20-25 000 мегане ки бародар 13 000 сомониш гуфтесай. савдо мешава, бо занг бизане. бачаи очкидор навора давом мета. шерои нар и квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 34 квадратный метрай. ана дом новостройка, квартирара без ремонт, коробка гуфтагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки як комната 34 квадрат дар болои Корвон гранзавод. то 3 этажа сохтагиан мега. чӣ хеле ки бардорои азиз дар сурат десен, то 3 этажа ак дом рафтесай, насиб боша иншоалло 5 этажа мешава. срочни нархиш 89 000 сомон арзон алиш мекадай. ремонт коробкаи бардорои азиз, харидорои аниқ занг бизанен, қатъи ана соҳиби квартира маслиҳат кунен. дом нав 3 этажа рафтесай, дом 5 этажа мешава гуфтагиай. харидоро занг бизанен. подписчикои ҷуни ширин, чӯ кардем дига охи? хай ба навори хонаҳои фурӯши имрӯза, аз киҷое ки мошин,
аз куҷое ки хонаи заминӣ, аз куҷое ки консионер, аз куҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. Ака барои дастгирӣ кардани мо шерои нараму ядон алайки бепала баҷиқен. Касе дар канали мо мисол подписатсия кардаги нестен, ки хелат подписатсия кардаги нестен, тамошо мекунен, подписатсияро намеҷиқен. Форатон ки видеои мара якмин шида тамошо кунен, каналда подписатсияро ҷиқиден, зангулача мебурояд, зангулачаро дар бологиш монен. Вақти мо видеои нава дар канал монем, сразу шумода мисол ана сообщение мерава, шумо хабардор мешен, медроен мисол хай ҳамин видеои ман иншоалло ки як ягон мошинаи заминаи квартира мехаринда. барои ҳамин бардорои азиз мегӯям ки дастгирии шумо пешравии мо. пешакӣ ҳаматонда раҳмат мегӯм. агар ягон ана гапи паста баланд гуфта бошам, бахшиш мепарсам. пешакӣ ана худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, дасти кама набинен. бардорои ғариб, худованд шуморо нигаҳбон боша. барои дастгиритон, барои мисол комментарияда фигурои беҳтаринтона менависен. аз куҷое ки хона замин квартира намондам, дар комментария бинависен. ман дар арзонтар роӣ кардан, ман дар канал мемонам. бардорои азизам, овозо гирифт камтар. ва касе то охири видеоро хатма чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездаро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. 5 звезда бардорои азиз. урӯз як кас навистае ки 5 ёфтам, звездаша наёфтам. зинда бошене. ҳар як комментария шуморо мехонам бардорои азиз. раҳмат мегӯм барои дастгиритон. то видеои оянда худованд нигаҳбонтон боша. хайяка.